дар соли 2019 ҷасади 200 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Русия оварда шуд. Аз ин шумора 166 нафар мард ва 34 нафар зан мебошад. Дигар вилоятҳо аз ҳамин шумора 8 нафараш аз дигар вилоятҳо сокинони вилоятҳои Кӯҳистони Бадахшон, Хатлон ё мисол шаҳри Душанбе тариқи вилояти Суғд омадаанд. намудаш 8 нафар куштор, 128 нафараш тариқи беморӣ ҳалок шуданд. ҳодисаҳои нохуш 38 нафар, садамаи нақлиётӣ 17 нафар, заҳролудшавӣ 3 нафар, худкушӣ 4 нафар ва номаълум кадом сабабкати 2 нафар. ин маълумотро Зайнура Шарифи сардори раёсат дар ҷанбасти солонаи фаъолияти хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд қайд кард. Ӯ афзуд ки соли 2019 108702 нафар сокинони вилоят ба хориҷа сафар карданд ки аз онҳо 24672 нафарашон зан ва 84030 нафарашонро мардҳо ташкил медиҳанд. Аз ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2018 3754 нафар зиёд мебошад. Зайнура Шарифи сардори раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд сабаби асосии зиёд шудани муҳоҷиратро ба охир расидани муҳлати манъи воридшавии муҳоҷирон, яъне депортатсия донист. Соли 2019 аз хориҷи кишвар 113821 нафар ба ватан баргаштанд. Ин нишондиҳанда дар соли 2018 100789 нафарро ташкил медод. Фарқе дар он аст ки соли 2019 13032 нафар одамон зиёдтар ба назди оилаву пайвандонашон омаданд. аз ин нишондиҳанда 3213 нафар шаҳрвандони кишвар ҳуқуқи вуруд ба Федератсияи Русияро надоранд ё ба истлоҳи дигар депортатсия шуданд. аз шумори баргаштагон 2720 нафарашон мард ва 493 нафарашон зан мебошанд ки нишондиҳанда нисбат ба соли 2018 74 нафар кам мебошад. сардори раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд зимни суҳбат гуфт ки ҳангоми пешниҳоди ҷойи кор ба шахсони аз муҳоҷират баргашта онҳо аз кам будани музди маош шикоят мекунанд. шояд ки инҳо дар ярмаркаҳои ҷойҳои кори холие ки аз ҷониби ин агентӣ гузаронида мешавад ин раёсат ва ин шаҳрвандон даъват карда мешаванд. дар аксарияташ баъд аз он ки ман хеле такрор шудам мегӯям музди маоши ки кордиҳанда пешниҳод кардааст бисёри онҳо ба маъқул нест ва музди маошаш кам мегӯянд. ин маблағро мо дар як рӯз дар Федератсияи Русия меёфтем ё мисол дар як ҳафта меёфтем. ин маблағ барои мо ночизӣ мекунад. лекин охир мо мегӯем ки ҳамо қонунгузории Федератсияи Русия давлати қабул риоя кунитон аз ҳамо ҳудуд берун намешудитон. бинобар риоя накардан аз ҳудуди ин кишвар берун шудан ҳар ҷои кори пешниҳод мекунем рад мекунанд. мо албатта ради онро мегирем ба делаш дӯста мемонем барои он ки рӯзе мешавад медонед ки мана ягон кас даъват накард ягон ҷои кори пешниҳод накард. то санаи 1 январи соли 2020 дар қайди раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ 8940 нафар шахсони бекор ба қайд гирифта шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 829 нафар зиёд аст. дар ҳолест ки дар варақаи иттилоотӣ 28857 нафар ҳамчун нафарони корҷӯй дар сохторҳои мақомоти шуғли аҳолӣ ба қайд гирифта шудааст. Шер Муҳаммад Нодирӣ сардори раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд гуфт ки ба мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ аз ҳисоби сокинони вилоят 439 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ ба ватан баргашта муроҷиат намуданд. аз инҳо 378 нафарашон мард ва 61 нафарашон зан мебошад. бо мусоидати шуғли аҳолӣ 131 нафари муроҷиаткунандагон ба кори доимӣ таъмин гардида 29 нафарашон ба кори доимии ҷамъиятии музнок сафарбар ва 82 нафарашон ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуданд. сабаби дар охири сол зиёд гардидани шумораи бекорон ин ҳам бошад ба қайдгирии нафароне ки тариқи қонуни аф аз маҳбас озод шуда буданд мебошанд ва тибқи таҳлилҳо имрӯз нафарони бекоре ки дар қайд мебошанд 15.1%шон яъне 1346 нафар дорои маълумоти олии касбӣ ва 17% яъне 1522 нафар дорои маълумоти миёнаи касбӣ ва 14% 1254 нафар дорои маълумоти ибтидоии касбӣ буданд. мутаассифона 53 аз данои нафар яъне 54%шон бекасбу ихтисос мебошанд. маълумоти муфассалро дар бораи натиҷаи ҷанбасти фаъолияти агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд давоми соли 2019 дар гузоришҳои минбаъд маълумот хоҳем дод. Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов, хабар.